шаҳлои гулхоҷа хабарнигори радиои озодӣ дар саҳифааш дар фейсбук видеои кӯтоҳеро нашр кардааст ки аз фурудгоҳи хоҷанд фиристоданд. дар видео ки субҳи 28 май ба навор гирифта шудааст дида мешавад ки даҳҳо мусофир дар саҳни фурудгоҳи хоҷанд истодаанд ва бархе онҳо дар рӯи сабза ба қавле ғел заданд. муаллифи навор мегӯяд ин мардум аз 21 май инак як ҳафта боз наметавонанд ба русия парвоз кунанд. аз 21 ба 28 партофтанд парвозҳояшонро ҳоло боз паго мегӯянд, мегӯяд муаллиф. агентии авиатсияи граждании тоҷикистон рӯзи 7 май северни ветерро ба боло бурдани нархи чиптаҳояш айбдор кард ва ҳазақи анҷоми парвозҳои чартерӣ аз тоҷикистон ба русия маҳрум кард. ин боиси аз роҳи сафар мондани садҳо мусофире шуд ки пули зиёд дода ба парвозҳои ин ширкат чипта харида буданд. садҳо тан аз мусофирони северни ветер шоми 25 май ва нимаи дуюми рӯзи 26 май дар саҳни фурудгоҳи душанбе эътироз карданд ва нимаи дуюми рӯзи 26 май икром субҳонзода раҳбари агентии авиатсияи гражданӣ ба пеши онҳо омад. ӯ раҳбарони ширкати северни ветерро айбдор кард ки ҳадафмандона мусофирони худро ба эътироз таҳрик медиҳанд. субҳонзода гуфт онҳо ба хотири поин овардани нархи парвозҳо бо ширкатҳои русия вориди баҳс шуданд. вале дар ниҳоят агентии авиатсияи граждании тоҷикистон баъди 2 рӯзи эътирозҳои пайи ҳамин мусофирон дар саҳни фурудгоҳи душанбе ба 3 парвози ширкати ҳавопаймоии северни ветери русия иҷозат дод. бино ба иттилои маркази матбуоти фурудгоҳи пойтахти тоҷикистон 2 парвози северни ветер аз фурудгоҳи душанбе ба самти қазон ва иркутск шаби 26 ба 27 май сурат гирифта парвоз ба санкт петербург рӯзи 27 май анҷом шуд.